Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ. Ҳама каса бардурои азиз хуш омадем ба канали Бачаи Ачкидор. Сразу як дона лайки бепала бижиқ шеринар ба гӯш ки дар имрӯзан авормада чӣ рӯй кардаган ва чира чақчақ мекунам. Дар имрӯзан авор як мошини Renault Sumból рӯй кардаган дар Москва астай. Дар ин видео гапш мезанам. Замин астай дар ноҳияи Данғара, хонаҳои заминӣ астай дар шаҳри Ваҳдат ноҳияи Данғара ва як хонаи заминӣ дар шаҳри Душанбе астай 15000 сомон. 15000 сомон хона астай дар шаҳри Душанбе шӯрӯинар. Квартираи арзонак астай дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе ва дигар ҷоҳо. Қизиқи видео ҳамие ки як комната квартираи 125000 сомон ай ва як хонаи заминӣ 15000 сомон ва дигар чизои арзонам рӯй кардаган. Видеои имрӯзро ба қизиқ тақсирия биланд монед то охири видеоро тамошо кунед. Боварӣ дорам ки ягон замин ё мисол ана хона ё квартира мехарен. Шероинар чизе ки фурӯшӣ дошта бошен дар номераи WhatsApp ма рӯй кунед, ма реклама мекунам. Ҳамин як дона лайки бепала бижиқен, касе меҳмон бошен, подписатсия кунед. Ана ки меҳрем остуста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. яъда рӯз шид овозо гирифта буд, дар ин видео овозо ҷарангас карди сайда хидорашигар. гӯш кунед бардурои азиз. ин замина десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, пишти корзавод. 6 сотиқ заминай 4 дархона, баня, кайлдор фундаментиш рехтагиай. Овусвеч мега ҳастай мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100% гирди замин се тарафш маҳкамай. нақша бардурои азизам 65000 сомонӣ мега. агар харидор бошен, ай номи канали Сауду ТЖ гап занен, бо шумода арзон мекуна. соҳиби замин гуфтагия ки харидорои аниқ занг бизанен. бардурои азиз, ина марҳамат. занг бизанен, замина аз ноҳияи Данғара бихарен. агар сум мешид, ҳозир худам мехаридамаш да. шероинар камкам шӯхӣ карда гап мезанем, бо фикр накунед ки рекламаҳои брат дурӯғ. Не шероинар, ман хиякин инсонам ки камкам шӯхӣ мекунам, қайтон гап мезанам. бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшии Renault Sumból, соли баромадаш 2006, сӯзишвориш танҳо бензин, авё мотораш 1.6, коробка автомат. мошин ягон проблема надорад. мошина мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. бардурои азиз, адрес Москва, метро Кунцевская навистагиай. нарша бардурои азиз, ҳами бародар гуфт ки 230000 рубл дошт. бугӯ бардурои азиз, 230000 рубл. сомони қатъи ҳисоб китобаш кардем 36000 сомон мешавад. хай мумкин ягон дирам фарқ на. хулоса маълумотша дар бар экран навистагием. номерош номерои Россияи, занг бизанен. номерош имо WhatsApp дора. мошин дар Москва бардурои азиз, хай хитон фаҳмидем. сони азиз, эълона давом метем. ана овозо созаем ва фикрам нормални овозо. агар шумо хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, мефоратон ки тестарак фурӯшам, бардурои азиз, ин канали ма ози топ дар афтисай мардагорӣ. 15-20000 одам тамошош мекуна. зур қантона бизанед шероинар. неки ҳам масъалаи лайкотон камтар систай. 15-20000 одам тамошо мекунед, неки лайкотон 1000 мешавад. ақаллан ҳамин як бало кунед, дар ҳамин видео лайкора 3000 кунед, гаптон надорам да. шероинар, ози апашка гап мезанам, баъд аи апашка хонаи заминӣ 15000 квартираи арзон да мегзарем. ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз. мехоҳам ҳар яки шуморо ба кор даъват кунам. кор дар компанияи Faberlic, компания беҳтарин барои занҳо. мо онлайн кор мекунем, яъне аз хона набаромада дар назди фарзандонамон бо тариқи телефон метавонем пулкор кунем. ман бо ду фарзанди хурдсолам аз хона набаромада пулкор карда истодаам ва метавонам ба шумо ҳам фаҳмонам, ёд диҳам корро. ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро пурра карда мефаҳмонам. духтаро ягон ҷои қииниш нест. аз уҳдаи ин кор ҳама баромада метавонад. аз шумо фақат хоҳиши пулкор кардан духтаро. дигар ҳамаш номнавис шудану омӯзишаш аз тарафи компания ҳамаш бепул аст. хоҳиш мекунам танҳо занҳо нависед, барое ки кори мо фақат барои занҳо аст. ташаккури зиёд ба диққататон.
дӯстони азизам, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. касе ки дар ма подписатсия кардагиам, бардурои азиз, ина маҳ хонаи арзона биқапенаи шаҳри Душанбе. бо диққат неки гӯш кунен. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Зебонисо, тарафи аэропорт. хонаи детаҷа кардагиай, ана ҳамагӣ 4 дар хонаи, 2 та болода, 2 та поёнда. ремонтш коробкааш хеле ки десен, об свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. қариби хонада ана корхона, сех, завод бисёр айнеки. нарша бардурои азизам 15000 сомонӣ мега. ина касе подписатсия кардагиай дар канали ма бурд кад бишқӣ. ина марҳамат, хонаи арзон 15000 сомон дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. хебо маълумотша дар баре кунан нависагим, номерош номерои Тоҷикистонай, занг бизанед, срочни пулуш дар корай. дӯстони азизам, хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. бардурои шаҳри Ваҳдат лайка ба шлоқи кандагӣ бизанен. гӯш кунен ина. хонаи фичи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Истиқлол, 6 сотиқ заминда 4 дар хона кардагиай. ана 2 таш ба кайлдору ҳамомшай мега, 2 хонаи дигаш алоҳидаи мега. ҳоҷатхона қатъи ҳамомаш берундай, гирди ҳавли маҳкамай. нарша бардурои азизам 175000 сомонӣ мега. ина хонаи фасони хушӯ дар шаҳри Ваҳдат 175000 сомон. касе харидор бошен, айноми канали Сауду Теҷи гап занен, бо шумода арзон мекуна. номерош номерои Россияй, имо WhatsApp дора, занг зада хонаи арзона ай шаҳри Ваҳдат бихарен. қишлоқи Истиқлолш дабудай. бардурои азиз, камтар дига баромад кунен, квартирои арзона қариб омадесем. марҳамат, гӯш кунен. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур, 9 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи кайлдориш кардагӣ ба ният дар Друншай. ин 3 дар хона ремонт дора. бардурои азиз, бо 3 хонаи бараки дигарам дора. обши 6 дар хона мешава. об свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона 3 тарафш маҳкамай, берени хонада ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. нарша бардурои азизам 160000 сомонӣ мега. ина марҳамат, хонаи арзона занг зада аз ноҳияи Данғара бихарен. 2 та номерои телефон шамондагиам, занг зада маслиҳат кунем бардурои азиз. бача, бихе кофе талқабзаки ховуд бурдесай. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои арзони фурӯшӣ. бо диққат мара гӯш кунен. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дом дар сентри шаҳри Ваҳдатай, пеши боғда. дом 6 этаҷаш хеле ки десен, 2 хонага квартира дар 5 этаж қарор дора, 62 квадратай, ремонт коробкай, ов свеча мега ба қарибӣ мегзаронанд. ҳуҷҷатош тайёрай, дари главни оҳанӣ, трезоҳош пластикай. бардурои азиз, хона ҷои зур да будаине ки санами сентри Ваҳдат да. бардурои азиз, бачаҳои Ваҳдат занг бизанен, бихаренеш бешухӣ. нарша 250000 сомон мега. бовар ка меарза. ай анами квартира ҳеҷ вақт залал намебинӣ. ҳичи накунӣ биги я 4 студента квартира бишнон. хулосаи гап, 250000 сомон, 2 хонага 5 этаж, шаҳри Ваҳдат. номерош номерои Россияй, занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азизам, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. як квартираи арзони дига аз шаҳри Душанбе ёфтем. хотири бардуро менависанд ки аз шаҳри Душанбе квартира бон дар комментария. ина ма бардурои азиз, шумо фақат сухан кунен комментарияда аз куҷо квартиратон дар кора, ма ҳаракат мекунам миёвам. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 36 квадратный метр, птица фабрика, повороти Ленинград. дом новостройка, квартира без ремонт, коробкач хелек десен. соҳиби квартира гуфтагиай ки срочнияй, ов свет, канализатсияи шаҳрӣ дора. нарх 125000 сомон. барои подписчикои Сауду Теҷи ай хеле нарху 125000 сомон. номерои телефонаш ҳаст. фақат харидорои аниқ занг бизанем бардурои азиз. дӯстони азизам, мебад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки замин аст, ки ҷое ки хона аст, ки ҷое ки квартира рӯй кардан, ҳаракат кардан барои шуморо нархи навоша гуфтум. фикр мекунем ки хая нархҳои тенҷибад буд. агар маъқул шид нашида ки шеринар барои дастгирӣ кардани мо, барои меҳнатҳои мо, барои чақчақҳои мо ираби ранги реп гап зедисамухе.
фаррас када. Хай хулоса барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепула шуд ки кандагӣ қасди бизанед, лайкҳоро аз 3000 кунем боз зури бад мешавад. Аммо мисоли як мотиватсия метавохӣ. Ҳам мебинем ки шумо дастгирӣ кардесен ку бешухӣ бо ма хеле хирсанд мешам, ҳаракат мекунам барои шуморо чотки гап занама, хонаҳои чоткира дар ҳамин канали Сауду Тиҷа, яъне ки бачаи ачкидор бимонам. Ҳаматон дар раҳмати калон барои дастгиритон, ҳаматон дар раҳмат мегӯям ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтон менависен. Ҳамаи комментариҳои шуморо ман мехонам, бовар ки мебурам ай хирсандира. шерои нар гапто надорам. хулоса дастгирӣ кунем бачаи ачкидора, иншоалло ки наворои хуб ҳамаи пешай. Тоҷикистон ба пеш, ана бачаи ачкидор ба пеш. дӯстони азиз, аз куҷое ки хона замин квартира дар кораетон дар комментария бинависен. ман ҳаракат мекунам бимонам. бардуи азиз, не ки илтимос мекунам ана ма да занг назанем ки мисол ана хона дар кора ё квартира дар кора. дӯстони азиз, агар ман ёфтам фақат дар канал мемонам, ина бугумтон. агар ман арзон роӣ кардам, ман мисол и бародар мегам ма дарои киш мегам ма дарои ки ман кӯшиш мекунам ки ана дар ҳамин канал бонам. бардуи азиз, барое ки ана вақти роӣ карданам надорам. даросига мара хушрӯ бифаҳмем, ҷиддӣ бифаҳмем. бардуи азиз, ҳамин ма да арзон роӣ кардам, ман фақат канал да метавонам монда. дӯстони азиз, роӣ карда наметавонам, фақат дар канал мемонам. чӣ хеле ихтом фаҳмидена. хулоса ва касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария мисли ҳар вақта 5 звездаро бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш накунед. Хаяка.